салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. ҷавоби минбар 12. ба гуфтаи астадкаи Абдуллои Нурӣ худо лаънатш кунад, чӣ баъдӣ кардем барои мардуми шарифи Тоҷикистон иқбол мегӯяд. Миллат маъқиб бурдем 40-50 сол. Чӣ азобое кашидем ай ватан берун. Шумо виноватен, назатиё. Именно шумо. Баъд мегӯем ки Исоқов Аюб хаб ку ватида калонам, ҳеҷ вақт хаб намекунам. Ман қасд мегирам. Ман намебахшам. Чӣ азобое кашидем? Шумо виноват ҳастед. барое ки шумо ороми ин миллатро намехоҳем. ояндаи ин миллатро шумо намехоҳем. агар шумо мехостен ояндаи ин ҷавонора, вақте ки шуморо назатиё Верховный суд Российской Федерация дӯсти азизи мову шумо мардуми шарифи Тоҷикистон террористон эълон кардан, бояд шумо мебуромаден 1-2 минут мегуфтен мардуми шарифи Тоҷикистон моро терроризм эълон кардан. илтимостон мекунем ай каналҳои мо attestatsiya кунем, занг назанем, ягон сумроӣ накунем. барое ки Российская Федерация терроризм, экстремизм бахшида намешавад, ҳеҷ вақт намебахшад. даже туберкулез касалан намебахшашон. ман дастгирӣ мекунам. насиб боша ютуб маҳкам мешавад 1-2 рӯз пас. ба фикри ман ҳафтаи дигар рӯзои сешанбе, чоршанбе. не ки ютуб намехоҳад. ютуб мехоҳад ки ба ҳукумати Российской Федерация круглый стол бишинад. именно проблемае ки ҳозир ки ҳест ютуб дар территорияи Российской Федерация именно барои терроризм, экстремизм. ютуб дар Европа, ҳукумати Европа чизе ки талаб дорад, ютуб дани додест. и Америкада. и укази ООН аст 2011. вақте ки Российская Федерация уже 400-500 каналҳое ки ҳастанд именно зидди Российская Федерация, дар историяи Российской Федерация туфкесан каналҳое ки ҳастанд ки как шумо назатиё террористон эълон карда ҳастанд, мебурем прямой эфир угрожат кардесен. вақте ки Россия талаб дорад ки даниёи нами касе ки занг мезанад, касе ки подписатсияст, чӣ гапое ки комментария навишад, бояд даниёш дода шавад. не ки ютуб задни ход рафтеса. назатиё. ба фикри ман ютуб розӣ мешавад. и ҳазоро тоҷик шуморо комментария менависанд, зангтон мезананд. исо гӯш кунед. чӣ мешавад баъд ояндаи и ҳазоро тоҷик? чӣ мешавад? кабири криса. мебахшен модарои азиз, ман кабирира просто так кабириш намегӯям, бояд ман отчествоша бигирам, яъне криса. гандагии шумо беҳад бисёри бад аст. дар Тоҷикистон барои мурда 2000 сомон бояд според. чӣ дурӯғ мегӯем? чӣ дурӯғ мегӯем? кӯишон бите? ай ки талаб кардан 2000 сомонӣ? ай ки? ай ки талаб кардан? назатиё. чӣ ва тӯҳмат мекунед дар моҳи шарифи Рамазон? ай худо наметарсен шумо? кӯишон битен? ай ки талаб кардан барои мурда 2000 сомон? ки талаб кард? кадом шаҳру ноҳияда? хай бигӯ моллоҳо талаб доранд, ман розӣ. барои ҷаноза кардан талаб доранд. ман дидестам. ман бачаи тоҷик ҳастам. ман калон шудагӣ ҳастам. қолин талаб доранд барои ҷаноза ҳаст шаҳру ноҳияда. барои қавркано чизи фоидасан талаб кесан. ман розӣ 2-3 нафаре қавр мекунам, бояд розӣ бошам. не ки уже ҳаст бародарои занг мезананд ки
پول طلب دارن уже. ایخی گابزانی شما نزدیو. حکومت هیچ وقت طلب نمیکنه. هیچ وقت. حکومت ما زیدی مردم نیست. حکومت ما پیشروی مردم ها میخوان. چی تمت میکنه؟ بیشتری ما را زنگ میزنن. چی گپایی که زیستن؟ لباش قسم خوردیستن. من میتونم که شما برون بجاکن سگ که من نمیتونم گفتم. برای که من خداوند میترسم نیاز پیش خدا میرین. چی گپ هستین؟ چی دروغ میگین شما؟ ای خدا نمیترسین شما؟ ای حرام زادا. 2000 سوم باید برای مرده بسپاریم. یه روی اتچاتسیا. Так, شما را کی با راسیا و موجیر کرد؟ شما نزدیو؟ شما کردین؟ بدای великий распад СССР чи мероси хубе мода монда ба. Именно шаҳри Леваканда. Ман медонам ба дастам ҳисоб карда метавонам 4-5 завод тухмутор. Ба гуфтаи тағоёмон бо бикалонумон дар як заводаш дар як сменаш 5-6 ҳазор шаҳрванд кор мекард. яъни дастаи шуморо шакало ин мардума 31 сол шид муҳоҷир кардем. шумо кардем. ман шумо мебинам. бисёр бародарои мо намефаҳманд, барое ки историяи худшона хуб намедонанд. лаънат ба он шаҳрванде ки историяи худшона намедонад. лаънат. бо угроза ба чиҳрат бубура гап зан. агар аз мо натарсӣ, ай мо ба ҷои бига ай мо аз мо натарсӣ. агар мега ай мо ё уже ба ду группа мардуми шаҳри тоҷикистона тақсим кардаиган. ай мо агар натарсем, ки метарса аз шумо? ки метарса аз шумо? ина ман броманда гап задистам ку. چی شما مردم ترسونده‌سین؟ شما از نومی ملت توجی گپ نزنید. من این روزا دیدم ما چی دا پتنگ گرفتن در روز بودیم. یگان کس شما را دستگیری نمیکنه. یگان کس توفتون میکنه. لعنتون گفته‌سان. این مردم پیشروی دارن. این مردم اونجا چی میشه خوی که لعنتیو از نومی شما ما شما را تاجیک حسابتون نمیکنم. شما حق ندارین از نومی ملت تاجیک گپ زنین. چرا تشومته تمام. خیلی ما شون دادستم چرا ما کو گپ زدستم کو. ای وطنانی عزیز، التماسون میکنم وقتی که زنگشون میزنین акаш наги наху як шуморо як террорист ака бигин. шумо хушвак медонед ки ё ҳамаш дар проверка ҳастанд. имин аз ватани азизи мо мебурем гап мезанем қачишон. як серьёзный шидан дар кор аст. бисёриёте ма дидеса ман недовольный ҳастам ки як юрист ман недовольный ҳастам. мефаҳмед шумо? механдем. акаш мегем, яъне брат. бо мегем саломат бошӣ. серьёзный шидан дар кор аст. мо бояд ранги Российской Федерация зидди терроризм бояд серьёзный бояд кор кард. айб аст. якамтар ака фикр кинед. шумо кира ака гуфтесен? агар не бубуро Абубакр ал-Багдади крисара запрещено дар Российской Федерации дар ҷумҳурияти Исломӣ бубуро агар не оташ бугӯ. айб аст. серьёзный шидан дар кор аст. зинда бошен дӯстони азиз. дар ки ҷое бошен набошен дар ёди падар модаратон бошен. ин миллати азизи мо оянда дорад. мо аз падари миллат мероси хуб мегирем. уже миёнаи мо рост аст. назатиё миёнаи моро хам кард. 31 сол шид. ай байн гузашт.
بعد распад СССР айбан 31 сол гузашт. Чӣ азобое кашидем? дидесен пешравии миллата. дар ёди ватан бошед, ҳамаш хуб мешавад.